ассалом дӯстони азиз, боз ҳам як хонаи дигар ин ҳавлин қарор дорад дар тарафи Раминский, яъне ки аз метрои Котельники то ҳамҷоя 38 ё 35 минут аст. бародар азиз, ин участка беҳад шароиташ ва ҷош қулай ва хуб аст, чунки дар ин бигем закрити зона посёлка чӣ қадар бачаҳои тоҷик хонаҳои хуб доранд. ин хона як бародари худ ки барои худ сохтааст, мутаассифона ба сабабҳои гуногун дурусттараш ки бизнеси нав мехоҳад, ба он хотир хона дар фурӯш монда. нархша 7 миллион мега, шояд арзонтарам бития, яъне боз ҳам мегум 7 миллион, ки ин хона аз 2 этаж иборат аст, якум ва дуюм этаж. ҳозир мо бисмиллоҳ медароем якум этаж чӣ дора ва дуюмаш чӣ дора. хуб дӯстони азиз, медароем ай дар вақти дар мекушоем, инҷа бигем каладовка, ҷое ки попушӣ, вақти медароем зали калон ки 2 этаж 48 квадратай, якум этаж беҳад ҷои истироҳатгоҳи хуб, кухни, баъдан медароем душ, туалет, яъне ки ҳамом, баъди мегзарем дар дуюм табақаш ки иҷа саунаи хуб дора, яъне ки ҷои парилкаи хуб барои истироҳатгоҳ. ина парилкаша мебинед дӯстон чӣ хеле ки мебароем оҳиста тарафи дуюм этаж. дуюм этаж дӯстони азиз аз 2 комната иборат аст, аз 2 ошёна, яъне ки бибинед дӯстони азиз, аз 2 комната беҳад дар ҳолати хубам. хуна аз тамоми мебел, аз тамоми таҷҳизотҳои зиндагӣ чӣ мегӯянд таъмин карда. ин хунара бинед чӣ қадар полҳо, отоплени, трездаҳои пластикӣ, ҳама тарафаш шароити хуб аст дӯстон. дар ин хона гирифтани ягонта шумо иншоалло чӣ кор мекунед? Зарар намекунед. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран хоҳиш мекунам, ҳамин бародара занг бизанед, вақти қиматша намегиред. хуб, ин участкаи бародар аз чанд сотиқ? аз 10 сотиқ иборат аст. 10 сотиқ. боз ҳам такрор шава, 10 сотиқ ҳам боша бародаро, беҳад шароитиш хуб, заминиш лалми хуб, барои зироат карданам хуб аст дӯстони азиз. нархшам боз ҳам такрор мекунам, 7 миллион боз савдо мешавад. фақат илтимос ба рақамҳои рӯи экран занг бизанед, вақти бародара нагиред. беҳад дар наздаш қарибиш масҷиди мусалмонҳо, мактаб, детский сад, ҳама тарафа хуб, об, туалет, оби хунук, ҳама шароиташ тенҷанд дӯстон. ака ман бигем ба ҳамаи тарзи гапзани худам қишлоқӣ гап задам, яъне ки деҳқони дилсараш шароити хона хуб. раҳмат барои дастгиритон. илтимос видеоро паҳн кунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.